падар агар ду зан дошта боша, мисол акамешан даид фарзандои калонӣ нахоҳанд мисол аз дигар зан қатъи ин рафту омад кунанд, мисол гуфта ягон чӣ мехоҳад аз ми сабаб дилниятшон бошанд, агар нахоҳанд баъди чӣ хел мақсад муомила кунад қатъишон агар онҳо нахоҳанд? падар агар ду зан дошта бошаду аз дунё гузашта бошад, он фарзандое ки аз ҳамсари дигариш аст, ӯ барои шумо бародар аст. бародари ӯгай гуфтагӣ гап нест дар шариат. вай бародари шумо, вай мероси шумое мехӯрад. агар шумо вафот кунед, агар вай вафот кунад, шумо меросашо мехӯред. яъне баъзеҳо ина гӯё як ору номусу ҳамин чизо фикр мекунанд. вай бародари шумо ҳаст. як навор дар бораи зикрҳо дар айёми зулҳиҷҷа нашр шуд. касе зоҳиран зан аст, навиштааст ки худо ба шукр ки ин мардак ин домла охира вақто дар бораи дузанагӣ гап назанад. эхе гапҳои хуб гуфта истодааст. субҳаналлоҳ. бародарои азиз ва хоҳарои азиз, ҳар чизе ки дар шариат ҳаст, ин мардум аз мо розӣ мешавад, хафа мешавад, бояд вай баён карда шавад аҳкоми шариатро. охира вақтҳо ин дар бораи дузанагӣ гап назанад. ана гапҳои наз будааст ку мақсад дар бораи зикру дар бораи дуо вақте гап задем. хулоса бародар, вай фарзандои падари шумо ҳаст. рафту омад кардан бо онҳо, муомала кардан бо онҳо, ин силаи раҳим аст. яъне пайваст кардани алоқаи хешовандӣ ҳаст. вақте ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам пурсида шуданд ки ё расулаллоҳ, баъди вафоти падарам чӣ гуна метавонам ба падарам некӣ кунам? гуфтанд ки бо хешовандони падарат рафту омадро пайваст кун. ҳатто бо дӯстони падарат. абдуллоҳ ибни умар ба як инсон асп доданд. асп фурӯхтанӣ буданд, ба ҳамин маъно ки одам омад харидор шуд, ҳазрати ибни умар бепул доданд аспро. баъд як ҳамсафарашон, ҳамсӯҳбаташон пурсид ки барои чӣ бепул додед? гуфтанд ки ин дӯсти умар ибни хаттоб аст. ин дӯсти падарам аст. некӣ кардан ба дӯстони падар баъди вафоти падар, ин некӣ ба падар аст. некӣ кардан, пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам дугонаҳои ҳазрати хадиҷа ва гӯспанд кушта мефиристонданд. дугонаҳои ҳазрати хадиҷа аст, гап мехӯрд. ҳамоҳо вақте ки гӯспанд мекуштанд мефиристонданд, ҳамчун некӣ ба хадиҷа. бинобар ин дӯстои падар, хешовандои падар, он одамое ки падар ҳамроҳи онҳо менишаст, онҳо вақте шумо муомилаи нек мекунед, ба онҳо таом медиҳед, ба онҳо зиёрат меред, ин яъне ба падари шумо фоида мерасад. дар ҳоле ки устод ин мехоҳад алоқаро мақсад наздик кунад, онҳо намехоҳанд, дар ин ҳолат дидихта гунаҳгор меша устод? бародар, вазифаи мову шумо пайваст кардани алоқа бо онҳое ки канданд. душвор аст воқеан. хосатан меред зиёрат ба ки рӯи туруш мекунад ё сухани бад мегӯд. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам айнан ҳамин суола пурсида шуданд: ё расулаллоҳ, мо ба хешовандонамон некӣ мекунем, лекин онҳо ба мо ҷавоби бад мегардонанд. гуфтанд ки дар ин ҳолат шумо хокистари гарма ба даҳони онҳо ҷой кардед. гуфтанд яъне ки шумо бояд вазифатонро иҷро кунед. шояд як рӯз, ду рӯз, 10 рӯз хашм кунад, лекин бо як рӯз дига шояд тавба кунад, бозгашт кунад. аллоҳ таоло ин мардумро ба роҳи рост ҳидоят кунад. касоне ки гумроҳ ҳастанд, касоне ки бемор ҳастанд, аллоҳ таоло шифо диҳад. онҳоям баъзеҳошон бемор ҳастанд, яъне бемориҳои маънавию рӯҳида аз шариат дур. баъзе одамоям ту мебинед бо вуҷуди ҳамин қадар беморишу, бо вуҷуди ҳамин қадар беақлиш, бо дар ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ баромад дорад. аллоҳ шифо диҳад барои онҳо, онҳоро ҳидоят кунад ба роҳи рост.